ҳама каса хуш омадед. аллоҳи меҳрубон шуморо нигаҳбон бошад. обод ва сарбаланд бошед. чандин бор навор кардам бо мекунам. дар навори гузашта карда буду барои қиморбозо чак аз дровадед ақурат каред. акаол ягон бор бозӣ накарад бойтеӣ ба мефаҳмид. мо сум ба меҳнат меовем. сума ба меҳнат меовем. шумо бошед ҳар гап мегӯем ки қимор бозӣ накун. ту даста бародаро апа хоҳарон ҳамин қимор фоида надорад. аки ма ози гардам сахтар гап занам ба мегӯем сахт гап зан. ё ки ҳамин қиморбозо бириден ягон та занг заден гуфтен акаи Фахриддин ман қасум биридам биё да картат фалон қаша партум. бой метен да қимор ба мебинед гиракунӣ аз ҳар мекунед ки ака илтимос я бало кун дастгирӣ кун. бародаро апа хоҳаро шуморо ягон ҷо да кор кунед сумтона надодам ба занг занед ба ма мисол хезм аз пиши мо виступат гап занам. лекин шумо да қимор да як чизе ки ҳаромае суми меҳнаттона мебаред метиҳен баъд занг мезанед ки акаи ёрдам кун. барои ин хеле корора ман нестам. ман ав блогерое ки сум мегиранд ав хеле блогерошам нестам. аллоҳ ҳаматон нигаҳбон бошад. обод ва сарбаланд бошед. касе ки билет самолёт дар кор бошад тамоми рӯи замин занг занед иншоалло дорум ва билети поезд билети автобус дунии Россия дорум. обод бошед.